Эй бародар, ту донию худо як духтурро ҷер занед, ин тор намешавад. Домулло, гапа кам ку, пеш диро. Эй, дастак назан. Марҳамат, домулло. Ташаккур. Шуморо танҳо мегузорем. Майли, зинда бошед. Гашта гашта боз пеши ҳамин худораҳматӣ омадем. Мусафед, басай хоб кунӣ. Хомӯш бош, даматро гир. Ман ҷавобро интизорам. Амакӣ, чӣ хеле? Бародар ҳаракат намекунад? Ку бибин. Ба худо дилаш кор намекунад. Чӣ? Мурдааст чӣ? Чӣ хел кор намекунад? Э, нафас намекашад. Худо раҳматӣ шуд, чӣ бало? Аз ростӣ мурд? Биё болояшро пӯшон. Э, нафасгир нашавад. Он тарафашро соз кун. Тамом, тамом, халос шудем. Чӣ гӯям, бародар? Хомӯшист. Э, худо раҳматш кунад. Дод назан, дод назан. Одамонро хабар кун. Ман? Хабар кун. Чӣ гӯям ба одамон? Э, исто. Салом. Нағзе созе. Бандагӣ да. Падартон ба биҳишт рафт. Шумо чиҳо мегӯед? Бале, рост ба биҳишт рафт. Амакҷон, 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 амакҷон мурд, мурдааст. То боздид, бародар. Шаб бахайр. Онҳо куҷо шуданд? Мискин! Зуҳро, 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 ҷонам, инҷо чӣ кор мекунӣ? Бемор мешавӣ? Домулло Зиёро интизорам, Селин. Суҳбат кардаам дар кор. Суҳбат карда ӯро розӣ кун. Ва нигоҳ кун, ки ангуштарин дар дасташ аст ё нест. Агар ангуштарин дар дасташ бошад, метавонӣ нафаси озод кашӣ. Фикр мекунӣ кашидааст? Кашида бошад? Не, не, накашидааст. Албатта ангуштарин дар дасташ аст. Кӣ бошад? Ёрдамчи акаи ӯ налас кун, номаш Левант аст, чи аст? Ранги кана будааст. Девонаи абла. Ин имкониятатро аз даст надеҳ. Зуҳро, наханд. Наханд мегӯям. Ту медонӣ ба сарам чӣ рӯй дод, вақте ки ба беморхона мерафтам? Не, намедонам, кане нақл кун чӣ? Он Левент аст ку, барои маро ба беморхона бурдан ба корхона омада буд. Уф, зудтар бош, Селин, телефонатонро бардор. Ноз карда истодааст. Албатта духтар беноз намешавад. Аҷабо, ман ҳам ба зангҳояш ҷавоб надиҳам, ман ҳам каме ноз кунам, онга чӣ мешуда бошад? Мегӯям занг назанам, аммо дилам мекафад. Илоҷ нест. Хез аз ҷоят. Нав аз тир халос шудему, инҷо бошад сарамро задам. Хуб шуд. Бори аввал аст, ки мо бо тир рӯбарӯ шудем, а? Чӣ хел шуд ҷо ба сӯи мо тир холӣ кард, на? Ин корҳоро бозича хаёл кардӣ? Уф, хайрият ки рафтан. Бародар, ман як чизро нафаҳмидам. Ба он одамон ку мо хубӣ кардем, хубиро нафаҳмидам. Охир худашон моро қапида бурданд. Бехайр шуд, худоро шукр, рафтан. Келас, ман то ҳол тарсида истодам. Як нафаси чуқур гирам. Э, ба худ биё. Нафаса чуқури бад гирифтам чӣ? Мебахшӣ. Уф, тамом, ба худ омадам, бародар. Рафтем. Дар кулбаи вайронамон чорта дам гирем. Ту бо Зуҳро муносибататро соз кун, то ба хонаашон рафта хуб зиндагӣ кунем. Дигар ман дар масҷид хоб намекунам. Рафтем, бародар. Ту фақат дар фикри он хона ҳастӣ. Он қадар хона нест. Ду ҳуҷраву як ҳоҷатхона дораду халос. Ду рӯз дар масҷид бекурпача хоб кардам, гурдаҳом варам кардааст, бародар. Э гап дар сари хона нест, гап дар сари Зуҳро меравад. Агар Зуҳро ба ягон каси дигар хонадор шавад чӣ? Анам инро пурсиданӣ будам. 100 бор шуд. Безор кардӣ. Агар Зуҳро ба ягон каси дигар хонадор шавад, ба фикрам ман девона мешавам. Мебинам. Бародар, ту ҳам агар каме истироҳат кунӣ гуноҳ намешавад. Вай духтар, бубин, ман чун як одами бегона ба ту мегӯям. Агар ӯ туро бишиносад, ба ту ошиқ мешавад. Э, раве бо ин гапҳоят, Шавкат. Мон равад. Мешавад? Намешавад? Ту донию худо ба куҷоям ошиқ мешавад? Мешавад. Мешавад. Духтар маро намешиносад, фақат ҳамчун домулло маро мешиносад. Ман худам нестам ку. Домуллои сохтаам, яъне сохта, ҳамааш дар ҷонам зад. Эмоне. Тамом, бародар, тамом, ором шав. Биё рафтем, дар роҳ суҳбат мекунем. Ба фикрам ошиқ мешавад. Албатта мешавад. Левен! Баро, тез, баро! Лабай, ака. Ин аризаро ту навиштӣ, а? Кадом аризаро, ака? Ба мудири калони амният, кормандони полиси шӯъбаамон барои шашликхӯрӣ ба ошхонаи дар берун буда мераванд. Ҳатто дар вақти кориашон ҳам баромада ба он ҷо барои шашликхӯрӣ мераванд. Мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки барои мо як асбоби шашликпазӣ ва 13 кило гӯшти гӯсфанд харед. Бо эҳтиром, Левент. Бале, ин аризаро ман навиштам. Э, ту чорчашма девонаӣ. Ин аризаро бояд барвақттар менавиштам. Э, дар аризаат. Левен, э бача, худатро ба даст гир. Бисёр девонагӣ накун, ки дафъат мекунам аз ин ҷо. Бародарони полис бисёр ба мағозаи дар берун буда барои шашликхӯрӣ мерафтанд ва ман хостам ба онҳо кӯмак кунам ва кори онҳоро осон гардонам, ки то дар шӯъбаи худамон шашлик хӯрам. Темур. Лабай, сардор. Шумо шашликхӯрӣ ба берун мебаромадед? Не. Э бача, мо полиси амрикоием. Худо нишонат. Пас чаро шашлик мехӯред? Рост, рост, рост. Мо чойхона дорем, чой нӯшед. Аблаҳи беақл, э аз сарат монад. Сардарам, чой аз чойҳои худамон. Шашлик биёр, гӯсфандӣ. Майлаш. Темур, рӯи очат сабзина, ки аз шашлик монди. Бояд ту аввал ба мо мефаҳмондӣ. Хайр, ҳамин хелшу чӣ кор кунем? Э, хита маълум кардӣ, биз бизича. Левент, хомӯшист, даматро гир. Зуҳро шавҳаршавандаат меояд. Шумо бо ӯ масъалаи гуфтагиро гуфтугӯ кунед, ман меравам. Вай, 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 бародарам, кошке ба мисли Зуҳро духтаре маро дар ин хунукӣ интизор мешуд. Хаб кун, Шавкат, хаб кун. Э бародар, бисёр ҳам одами тарсончак шуда истодаӣ. Бисёр нозу карашма накун бо духтар. Ош бе пиёз намешавад, бача бе ноз. Э бародар, нози бисёр накун. Оҳиста оҳиста рафта бо Зуҳро суҳбат кун, оштӣ шав. Ту Зуҳроятро гир, ман бошам хоначаамро. Ман агар як хона медоштам, аз ҳафт пушти ту Зуҳроам безор будам. Шавкат, бас кун. Танҳо фикри худатро мекунӣ, ҷира. Бубин, ба ту мегӯям, зора мекунад, илтиҷо мекунад. То дар пеши поям наафтад, оштӣ намекунам. Агар наафтад, асло намебахшам. Ба худо ки ақлатро хӯрдаӣ, ба худо ки. Салом. Салом. Домулло, Лабай. Дар масъалаи тӯи сохтамон бо шумо суҳбат карда метавонам? Ба фикрам, мо дигар масъалаи суҳбат кардан надорем, Зуҳро. Ва боз ин бозиро набояд ин қадар тӯл диҳем. Домулло Зиё, барои ғамгин нашудани бобоям тӯи сохтаро давом додан мехоҳам. Ман намехоҳам, не, не, намехоҳам аз шумо. Ман фидокориро ҳақ надорам талаб кунам. Дигар зора намехоҳам кардан, аммо барои ҳамаш ташаккур мегӯям. Келаш, ҳозир духтарро аз даст медиҳӣ. Ту доим якравӣ мекунӣ. Не, намекунам. Хонум Зуҳро, бубинед, ба ту мехостам бигӯям. Истед. Ангуштаринро набаровардед. Яъне, домулло, бозиро давом медиҳем, ҳа? Бале, давом медиҳем. Давом медиҳем. Мана, мана, мана. Зиё. Бисёр ҳаваси ӯро доштаи, Зуро. Маро қоил кардӣ. Бахшиши зиёд мепурсам, худамро дошта натавонистам аз ҳаяҷони зиёд. Ҳеҷ гап не. Ба худо қоил кардӣ. Агар ин тавр бошад, пас рафта ба бобоям хабар диҳем? Бале, бале, бо ӯ гуфтан дар кор. Рафтем. Меравем. Инҳо ба куҷо? Э, хонум Селен, бубахшед, ҳамон аскиҳои маро айлаи тиреза худ нагирифтӣ? Кори дигар надорам. Ба дили худам гап додум ака. Бобоҷон! Ҷонам, хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Мо бозию оштӣ шудем. Дигар байни мо ягон мушкилӣ нест. Домулло Зиё? Бале, ҷаноб, бо якдигар суҳбат карда ҳал кардем. Оли ҷаноб, ин беҳтарин хабар аст. Домулло Зиё, туро як бор аз таҳти дил домод гуфтан метавонам? Бале, ҷаноб, ин шараф аст. Ин мӯйсафедро чӣ қадар хушбахт кардед, намедонед. Домулло Зиё, аз ту на танҳо ман ва Зуҳро узр мепурсем, ҳамаамон аз ту як умр қарз дорем. Лутфан, ҷаноб, лозим нест. Не, ягон узр пурсидан лозим нест. Не, ҳаст, ҳаст, ҳаст. Ман ин узрро танҳо аз тарафи шумо қабул мекунам, ҷаноб. Узрхоҳӣ ҳар яки шумо лозим нест, вақтро беҳуда сарф накунед. Ташаккур ба шумо. Ман акнун бо иҷозати шумо равам, ки пагоҳ намоз аст. Домулло, он корро мегӯям ҳал кунем? Кадом кор, бобоҷон? Яъне никоҳатонро. Шуморо фотиҳа кардему, лекин никоҳатон тӯл кашид. Медонӣ ки дар маҳалла ҳар гап мекунанд. Чӣ кор кардани Чағатайро ҳамамон дидем. Ба дасти ҳам ангуштарин андохтан кофӣ нест. Никоҳи мусулмониро ҳам кардан дар кор. Маълум аст ки рӯзҳои ба шумори ман монданд. Барои ҳамин мехоҳам никоҳи шуморо зудтар бубинам. Бобоҷон, биёед баъд суҳбат кунем? Бале, ҷаноб, ҳоло бисёр вақт дорем. Ягон рӯз ба роҳат гап мезанем. Бори дигар шаби хуш ба шумо. Бисёр суҳбати хуб. Шаби хуш. Шаби хуш, азизам. То бозӣ, ҷонам. Домодам. Домодатон. Бисёр, бисёр хушбахтам кардӣ, духтарҷонам, маро бисёр хурсанд кардӣ. Бо Чағатай якҷоя шуда нақшаи ин занро кашидед, ман медонам. Домулло Зиёро туҳмат кардед. Ёсуман, духтарам, биринҷро ба об андоз, фаромӯш накунӣ. Ёсуман, бубин, хуб ҳастӣ ё мушкилӣ дорӣ? Метавонӣ ба ман гӯйӣ, ё ин ки боз дар фикри оғӯз фурӯ рафтӣ? Модар, он зани туҳматчӣ омада буд ку? Ҳа? Ӯро танҳо Чағатай равона кардааст. Хонум Тулин дар ин кор ҳамроҳ аст. Ин корро якҷоя кардаанд. Бо Чағатай якҷоя шуда домулло Зиёро туҳмат карданд. Ту ҳамаи инҳоро аз куҷо медонӣ? Гап задани хонум Тулин ва Мелисро шунидам. Духтарам, даҳонатро пӯшида нигоҳ дор. Ба ҳеҷ кас инро нагӯй. Бубин, агар фаҳмад туро аз кор меронад. Оғои Акрам инҷо бошад, ба мо касе зарар намерасонад. Грустно шудам. Рафта ягон чиз хӯрам. Ҳамин рафтанаш. Ҳамин ҷомаро дар пуштам партоям. Дар инҷо кист? Расми модарам дар куҷост? Зуҳро, Зуҳро духтарам, Зуҳро, аз хобатон хезед. Ба духтарам Зуҳро чӣ шудааст? Зуҳро, Зуҳро. Апай Зуҳро, чӣ шуд духтарам? Ман духтурро даъват кунам. Зуд ба ёри таҷили занг зан. Зуҳро, Зуҳро, ба вай чӣ шуд? Зинда аст, хавотир нашавед падар. Чӣ хел хавотир? Рафта духтурро ҷеғ зан. Тамом, биё обро ба ман деҳ. Зуҳро, духтарам, ба худ биё. Зуҳро, ба худ биё духтарам, Зуҳро. Ба ӯ чӣ шуда бошад? Зуҳро, Зуҳро, кани хез. Зуҳро ҷон, тамом, тамом, хез аз ҷоя духтарам, хез. Зуҳро ҷон, хез. Хез духтарам, зудтар хез. Духтарҷон. Расми модарамро дуздиданд. Расми модаратро як тараф гузор. Ба ту чизе намешавад. Духтарам, духтарам, духтарам ҷонам. Об нӯш духтарам. Гир, нӯш. Чароғро даргиронед, чӣ истодаед? Зуд бошед, зуд бошед. Ту фақат зуд гуфтанро метавонӣ. Рафта духтурро чез Бале, падар, рафтам. Тамом, тамом шуд, духтарам. Расмро як тараф гузор, духтарам. Хуб шав, дигараш муҳим нест. Нест, тамом. Сарам дард мекунад. Нарас, нарас, нарас. Ҳозир духтур меояд. Ой, ин духтур куҷо шуда? Чаро дер мекунад? Шумо рафта ӯро чеғ занед. Тамом, ғам нахӯр, духтарам, ғам нахӯр. Расми модарамро ёбед, бобоҷон. Ҳоло ҳам расм мегӯяд, ҳоло ҳам расм мегӯяд. Мон. Марҳамат, шеф, бубинед, ҳамин расм аст. Ҳаққи коратро гирифтӣ? Гирифтам, ака. Э, шеф, раҳмат, ташаккур бошад. Офарин ба ту, Чингиз. Дигар харгӯшро натарсон. Барои як расм шуда шумо чаро ин қадар парешон шудаед? Саломатӣ бошад, ин қадар ғам нахӯред. Яъне, падарҷон, маълум аст, ки Тулин ғами шуморо хӯрда истодааст. Дишаб Зуҳро бо як дузд рӯбарӯ шуд. Шукр, ки ба вай ягон ҳодиса нашудааст. Зуҳро, духтарам, якравӣ накун. Биё, рафта ба духтур нишон диҳем. Рафтем. Ман хубам, бобо. Дар сарам зад. То ҳол дар фикри расми модарам ҳастам. Зуҳроҷон, ғамгин нашав. Расми модарамро пайдо мекунем. Ман ба Унал хабар додам, ҳозир меояд. Оҳ, чӣ хел хуб, Унал меомадааст. Хуб, корамон ба вай монд. Аҷаб коре. Духтарам, ба боло рафта истироҳат кун. Рав, рав. Тамом, бобо. Ту ҳеҷ шеърӣ надорӣ. Ташаккур, хонум Севил. Садқаи дастот шаваме. Бисёр болаззат буд. Раҳмати калон. Бо иштиҳои том. Ҳамин домулоҳо ҳамроҳи шогирдошон маърака ба маърака мегарданд. Ман дар як домулое афтидам, ки аз ҷугӣ нон металбам. Аз пагоҳ дида дар дастархони пур аз қаймоқ наҳорӣ кардани мо бо аҳли оиламон сар мешавад. Оғои Акрам розӣ шуд охир? Магар ин нохуб аст? Ҳар пагоҳӣ ба ин ҷо омада чашмони кабудро мебинӣ. Ман ин чашмони кабудро ҳар рӯз мебинам. Аммо, бародар, ба хонаи гарми худамон равем. Аз хоб кардан дар даруни тобути масҷид миёнам дард мекунад. На ин тараф мешавад, на он тараф. Кӯрнамакӣ накун, кӯрнамакӣ накун. Ба ҷое ки шукрона ба ҷо орад, боз ин гапҳояшро бубин. Ту девона ҳастӣ. Бародар, ман шукр мекунам, ба ҳаминашам шукр. Аммо хӯрокҳое ки дар хонаи оғои Акрам мехӯрдем, бисёр болаззат буд. Калапочаву табака, ба худо, аҷоиб буд. Агар ин ақли ту дар сари ман мебуд, фахр карда ҳар рӯз дар тӯю тамошо мебудам. Худо аз ин ҳам беҳтар насибат кунад, бародар. Ташаккур. Саломат бошӣ. Чӣ шуд? Ту чӣ хел одам ҳастӣ? Ва худо, туро ҳеҷ нафаҳмидам. Келас, як бор таъриф мекунӣ, як бор пас мезанӣ. Мақсадат чӣ ҳаст? Чӣ кор мекунам ман туро? Кадом гуноҳҳоятро ман гӯям? Ё худоё. Салом, Иштиҳои хонум. том. Раҳмат. Э, напурсе, чӣ балоҳо ба сарамон омад. Ба хайр аст, чӣ омад? Бародар, ин кас гуфтан напурсед, чӣ мепурсӣ? Хаб кун, чӣ шуд? Ин мушкилиҳо ҳеҷ тамомшавӣ надоштаанд, домлозиё. Напурсед, ба худо, аз мо ҳам. Яъне мехоҳам гӯям, ки намедонам, шояд дар хона, шояд ягон дуо хондан лозим. Шумо чӣ мегӯед? Чӣ гап шуд? Бо оғои Акрам ягон чӣ шуд? Не, оғои Акрам хуб аст. Дина шаб ба хона дузд даромад. Дузд? Дар девор расми модари Зуҳро будагиро дуздида буданд. Он вақт Зуҳро бедор шудааст. Баъд? Ба сари Зуҳро зада, ӯро беҳуш кард. Зуҳро чӣ хел аст? Хуб аст, истироҳат дорад. Тамом, ман меравам, Шавкат. Домулло. Ба ӯ чӣ шуд? Куҷо меравад? Расмро дирӯз овехта будед, ҳамин тавр? Бале. Ҳамин хел фикр доштам, чунки ин расмро агар шумо пештар овезон мекардед, аз чангу хокаш дарозӣ ва памияшро муайян карда мефаҳмидем. Ҳозир ман ба ту дарозӣ ва паҳмиро нишон медиҳам. Ғамашро нахӯр, кам мондааст. Давчов, давчов, давчов. Унал, ба фикрат ин дуздро ёфта метавонед? Меёбем, ғам махӯр. Аз дасти ӯ хок намеояд. Оғои Акрам, ба шумо чанд бор гуфтам, ки инҷо сигнализатсия часпонед, рад Ту ба кардед. ман ақл ёд наде, коратро кун. Сардорам, агар иҷозат диҳед, одамон инҷо бударо як пурсу порс карда мебаромадам. Чел яъне ӯ аз ҳамаи мо шубҳа карда истодааст. Бародар, мо чел расми худамонро медуздидем, а? Левен, даматро гир. Сардорам, ман дуздро аз чашмолаш мефаҳмам. Иҷозат диҳед. Сарат сабзу. Девона. Салом, янга. Сардор, ба фикрам, он зани дар бари он кал будагӣ бад бад нигоҳ мекунад ку. Бисёр шубҳанок аст, бисёр бад бад нигоҳ кард. Левин, хаб. Тамом, ин хел бошад, охирон савол. Дар хонаатон хизматгор ҳаст? Нест? Дар хонаи калон хизматгор лозим аст. Оғои Акрам, аз ягон кас шубҳа доред? Ном, насабашро, ҳатто суроғашро гӯям мешавад? Бале, гӯяд, кор осон мешавад. Чиро қайд мекунӣ? Ном ва суроғаи дуздро. Навис. Шӯхӣ надоред? Не, ту навис. Аз пеши худам нависам? Эй, навис. Нависам. Суроғашро медонед? Аз ман мепурсӣ? Расмро шумо надуздида бошед? Ман дуздидам? Абла! Бахшиш, бахшиш. Аз сари ҳамон полис шубҳа дорам. Абла. Унал, дар ин ҷо наисто. Рафта расмро кофта ёб. Бобо, Унал барои маълумоти дар бораи дуздон пайдо кардан ба инҷо омадааст. Яъне иҷозат диҳед, то корашро пеш барад. Ту ҳамеша мехостӣ, ки ман ба Унал фурсат бидиҳам, ҳамин тавр? Бале. Мана фурсат. Рафта расмро ёфта, полиси ҳақиқӣ ва домод буданатро исбот кун. Рафтем. Майлаш дид, то боздид. Гум шав. Эй, Унал, чаро ман бо ту боҷа шудам? Э, чето барад. Э, ҷонам, лутфан ту аз бобоям хафа нашав. Баъди ин ҳодисаҳо асабашон вайрон аст. Ин чӣ гап? Ин чӣ гап? Аз вақти шиносоиямон ҳамеша маро пас мезанад, охир. Хайр шуд, тамом, охир. Ӯ одами пир аст, ту саратро ба сари вай намон. Ҷонам, азизам, ҳамаш майлаш, лекин полис будани маро қабул намекунад. Ҳамаи дардат ҳамин будааст. Аҳсан ба ту, Унал, аҳсан. Э, янга, ҳале доим ҳамин хел мегӯед. Яъне сардорам барои он рафтро ёфтан ҳамаи кӯшишу заҳматҳоро кашида истодааст. Яъне маро бубахшед, аммо бобоятон одами хира. Даматро гир. Тамом, ман ба мошин меравам. Бикшарам, дига пушти та намегирам, номард. Чорчашма, Унал, тамом, ором шав. Ту ҳақ ҳастӣ. Биё ҳамаи инҳоро ба як тараф гузорем. Медонӣ ку, масъала ин нест. Барои ман муҳим аст расми модарам. Медонам, ҳаётам, медонам. Ман барои ҳамин омадам. Ғам махӯр, он расмро меёбам. Бовар кун, онро меёбам. Ва на барои исбот кардани полиси ҳақиқӣ ё ки домод буданам, барои он ки ин хотира аз модарат аст. Тамом. Ҳамин қадар дӯстат медорам ки тамом. То боздид. То боздид. Салом, хонум. Биё, домод, биё, биё. Оғои Акрам, Зуҳро хуб аст? Ғамгин шудам. Ғам махӯр, хуб аст, хуб аст, аммо ғамгин аст. Дузди расми модарашро дуздидааст. Дар ҳуҷрааш аст. Аҷабо, аз наворҳои камераҳои дар хона будагӯи ягон маълумот наёфтанд? Тамошо кардем. Як марди бо ниқоб дар навор асту ки буданаш маълум нест. Хайр, ҷаноб, бо иҷозати шумо Зуҳроро медидам. Тамом, марҳамат. Ташаккур. Ман он расмро ин қадар сол ёфтан мехостам, апа. Ҳар гоҳе ки ба ӯ даст мерасондам, хаёл мекардам ки гӯё модарам дар барам бошад. Ӯро аз ман гирифтанд. Зуҳро? Домулозиё, домулозиё. Вай, чӣ хел, азизам, хубӣ? Хуб аст. Духтур ҳам дид ва хуб аст гуфт. Ки ин корро кард, азизам? Рӯяшро дида тавонистӣ? Бисёр торик буд. Аз пуштам бо кӯза заданд. Бешараф. Расмро дуздида бурданд. Тамом, ҷонам, яъне ту ором бош, ҳаётам. Барои ту хеле ташвиш шудам, омадам аз аҳволат пурсам. То боздид. Ташаккур, ман хубам. Апаҷон, апаҷон, апаҷон. Бародарҷон, чӣ хеле? Хубам, Шавкат. Зуҳро соз аст? Намедонам, ба сараш бо чизе задам дишаб. Аммо агар он дузро дастгир кунам, ба худо ӯро пора пора мекунам. Бародар, порааш мекунию, лекин он одамро чӣ хел меёбӣ? Гурехта рафтааст ку? Намедонам ман. Ҳеҷ кас ӯро дида натавонистааст. Дар рӯяш ниқоб доштааст. Биё ба наворҳои камераҳо назар кунем, баъдашро фикр мекунем. Чӣ мегӯӣ? Чӣ, а? Алло, хонум Селин, ба худ ҳамин қаёдат кардам ки ҷигар та бихӯрам. Агар телефонат сум надошта боша, гап биза, ҳозир мепартом. Аз ту ба ман ягон чиз лозим нест, занг назан. Девонаи аблаҳ. Алло, хонум Селин, хонум Селин. Не, ин тавр намешавад. Ман рафта аз болояш ягон шикоят менависам. Бародар, ин мисли аҷина аст, ҳеҷ рӯяшро дида намешавад. Ист, ба қафо гардон. Тамом, сарде. Ҳа, ҷезмӣ. Кӣ? Роҳ гаштанаш мисли ҷезмӣ аст. Номи пурраш Пайтак Ҷезмӣ. Пайтак Ҷезмӣ? Бале. Аз куҷо шинохтӣ, бародар? Боварӣ дорӣ? Бале, шинохтам. Биё, рафтем. Ин бешараф шогирди худам буд. Амакҷон, дар хонатон муш боша, ба полис чӣ муроҷиат мекунед? Ин ба полис ягон алоқамандӣ надорад. Ё тоба! Оҳо! Ҷонам, ҷонам, Селин хонум, шумо ба дидани ма омадед ё ин ки ин қадар қофия зур шуд? Ҷонам, ҷонам, Селин хонум, шер шуд. Акай Унал дар ҳамин ҷост? Бале, ҳамин ҷост. Акай Уналро чӣ кор мекунӣ? Агар ягон проблема бошад, ман худам ҳал мекунам. Э бародар, бихер, қафои мушод ша, ай пай корочан бира. Хонум, марҳамат, шинед. Ҳаминаш намерасад, девонаи аблаҳ. Э, ягон кори ма барор намегирад. Ӯ аз комиссар Унал чӣ мехоста бошад? Э Тёмур, ягон пиёла ҳаст? Ҳастай? Дар мизи худат ҳаст. Ҳеҷ чизро намешунавам. Ман чӣ кор кунам? Левен таъқибам мекунад, гӯй. Акай Унал, лутфан маро аз ин одам наҷот диҳед. Фақат занг мезанад, смс менависад, дар ҳама ҷо аз пешам мебарояд, ҳатто шабҳо дар хобам медарояд. Ғам махӯр, Селинҷон, кам мондааст, кам мондааст. Аз ин шӯъба ба ягон шӯъбаи дури дигар равона мекунам ин Левентро. Худоро шукр. Биё. Сардорам, ҳуҷҷатҳои Левентро аз вазорат ба ин ҷо фиристодам. Ана ҳамин хел, ана ҳамин хел. Дар охир аз ин пашаи хира халос шудам, Селен. Шумо рост мегӯед? Ин тавр нест, сардорам. Левентро ёрдамчии махсуси шумо таъин карданд. Чӣ хел? Сардорам, Левент дар ҷои кори пештараш бисёр ҷинояткорҳоро дастгир кардааст. Аз ҳамин сабаб вазорат ин вазифаро ба ӯ лоиқ шумордааст. Писарам, ин тавр шуданаш мумкин нест. Набояд ин хел бошад. Ин номумкин аст. Мумкин аст, сардор, мумкин. Ман ҳеҷ боварӣ надоштам, ки ин кор мешавад, лекин шуд. Мин баъд ҷинояткорон бояд аз мо битарсанд. Оҳ, мисли полисои Амрико, шумо ва ман, you and me, two brother. Он шахс ки ки ба ту ин вазифаро дод? Сардорам, вазири амният тағам аст. Гуфт, ки ягон проблема бошад, бачаҷон, дарро занг бизан. Ман шумо да нагуфта будам. Хонум Селен, чака парто. Девона! Девонаро бинед, талхакаф меша, хонум Селен. Э, ҳозир мебахши, Селен. Имрӯз ид аст, ид. Ё худоё, кай ин бо ақл мешавад? Гирдам. Уф, девона. Хез аз ҷоят, аблаҳ, чӣ кор мекунӣ? Э, ту девонаӣ? Сардорам, ҳамаи одамоне ки дар он ауксион иштирок доштанд, рӯйхаташонро гирифта ба ин ҷо овардам. Каниде, аз пей корат шо. Канъон ҳам ӯро ба он расм чӣ кор бошад? Хай, ҷаноби Канъон, як шуморо пурсупос мекунем. Меояд ниқоб. Тамом, тамом. Тамом, тамом. Ту чаро расми Зуҳроро дуздидаӣ, ҳа? Бахшиш, бародар, ӯро зада набудам, ту афтидӣ. Кани ҷавоб деҳ. Ба худо ака, намедонам ки он расм дар кадом ҷой буд. Ҳозир ба ёдам омад, Зуҳро ҳам ба ёдам омад, фаҳмидам. Вай, вай, аз қафояш омада, ой, саг ба сар як задам, афтида аз ҳуш рафт, лекин намурд, намурд. Хомӯш бош. Ту ӯро бо кӯза задӣ? Ба худо туро зада мекушам. Гӯш кун, он расмро гирифта ба куҷо бурдӣ? Зуд гап зан. Ба худо намедонам, ҷиддӣ мегӯям, намедонам, ҳақиқатан намедонам. Зуд гап зан, ки туро мекушам. Бобо, намедонам. Маро задӣ, маро задӣ, ай? Он расмро ба кӣ бурда додӣ? Гап зан, пайтак. Зуд гап зан, он расмро дуздида бошад, зуд гап зан, таралалат ба метумад бошад. Тамом, бас кун. Маро гӯш кун. Он расмро як зан кашидааст. Ин одам чизе пурсад, ҷавоб деҳ, вагарна туро дар ҳамин ҷо мекушад. Агар ҷавоб надиҳам, чӣ мешавад? Қаврта мекунам. Ҷавоб намедиҳам, бе ҳамин ҳам маро куштание. Чаро фурӯшам? Гап зан, ҳайвон. Гӯш кун, пайтак, гӯш кун, ҷавоб деҳ. Расмро ба куҷо бурдӣ? Ба кӣ додӣ? Бигӯй. Тамом, тамом, ҷавоб медиҳам. Тамом, ҷавоб медиҳам, рост мегӯям. Аммо бо як шарт. Дар бораи ман ба он одам чизе нагӯед. Меёбаду маро мекушад, мефаҳмед? Тамом, тамом, пайтак. Ту номи он касро ба мо гӯй, мо номи туро ба ҳеҷ кас намегӯем. Тамом, ташаккур ба шумо. Акай Канъон. Кадом Канъон? Кӣ? Канъони девона? Ҳа, бале. Шумо он девонаро аз куҷо мешиносед? Ё худоё, ҳаминаш намерасид. Чӣ шуд? Ба куҷо бурдӣ он расмро? Гап зан, гап зан, тамом, ҷавоб деҳ. Бас кун. Тамом. Ҷавоб деҳ. Ӯ намемонад ки ман гап занам. Бас кун. Ба худо. Бародар, дастом ҳамқа мехӯрад ки. Хомӯш бош. Ҳозир ҷаноб, ҷавоб медиҳам. Вай, он расмро бо дастонам дар ҷои кораш бурда ба ӯ тақдим кардам. Бас кун, писарам. О, ин одам гуфт ку. Худамро дошта натавонистам, бародар. Бале, иста. Бале. Тамом, дигар ба назарам нанамуд ки мекушамад. Тамом, гап нест. Мардак бар ин гап зан, чанд қа пул гирифтӣ? Тамом, мардак бар ин мегӯям, 4000 лира гирифтам. 4000 гирифтӣ? Бале. Барои як расмро дуздидан? Ба худо ки ёфтӣ, амакӣ. Пули нақд? Пули нақд. Ин кори зур будааст ку? Ба худо пул аз кисааш бароварда дод. Бародар, касби ҳамин зур будааст неки? Биё, рафтем. Роҳ кард. Гӯш кун, ҷиҳанҷон, корҳоро ки ҳал кардем, худо хоҳад ҳамкорӣ мекунем. Тамом, тамом. Дар алоқаем, бародари ман. Ба худо кори зур даиҷа мо гаштем. Хуш омадем. Ман ба худо як чи бисёр мушк хӯрдам да. Мекушем гуфтам, лекин натавонистам, девона будам. Сардорам, барои расми дуздидагӣ ҳамаи харидоронро барои пурсупос даъват карданиям. Чӣ мегӯед? Наход ҷонам, рост мегӯӣ? Албатта, сардор, ҷиддӣ будан кори ман аст. Бо ин восита ба дӯсти аслӣ хоҳем расид. Ҷиддӣ пурсиданӣ ҳастӣ? Бале, ҷиддӣ пурсиданиям. Пурсупосро аз хонум Селен сар карданиям. Бале, ман ҳамеша муваффақ мешавам. Барои пурсупос кардани вай шумо ба ман 5 дақиқа диҳед, ман корро ҳал мекунам. Гӯш кун, Левент, ба Селен наздик нашав. Фаҳмидӣ маро? Ба ӯ наздик нашав. Сардор, шумо маро нодуруст фаҳмидед. Ман бо хонум Селен танҳо дар бораи расм гап мезанам. Хомӯш! Духтар аз ӯ шикоят кард. Бубин, бори дигар агар шикоят кунад, туро ҳабс мекунам. Ба ӯ наздик нашав. Бошад, сардор, тамом, ман меравам. То боздид. Рафтан гир. Сардорам, дар чойхона чойқоқ нест. Дав шав! Чорчашмаи ҳайвон. Пурсупоси ҷиддӣ мекардааст. Бародар, бо диққат бош, боз ин девонаҳо ягон сигнализатсия пигнализатсия начаспонда Хавотир наша, нақшаашро хуб кашида баромадам. То ба кор даромадани огоҳкунак ман аллакай расмро медуздам. Бародар, маро ҳамроҳат гир. Маро гӯш кун, ту набиё. Биёям, чӣ мешавад? Дар он ҷо рафта чӣ кор мекунӣ? Ягон чиз хӯрданӣ бошад, мехӯрам. Аз пушти ман набиё, Шавкат, ки ба худо лату кӯбат мекунам. Инҷо ист. Фақат маро ту дашном медиҳӣ. Ӯ бародар, дар ҳақиқат мисли калтакела сиёе, ба худо. Пиёламро бидеҳ. Марҳамат, ака. Ман то ҳол ҷавон ҳастам, Чингиз. Гап назан гӯям, гап мезанад, гап зан гӯям, гап намезанад. Эруб якта фаровардам. Дар сарам садои зангула аст. Бо ин садои зангулаи сарам акнун чӣ кор мекарда бошам, намедонам. Вай, вай. Ака, ман ҳам мешунавам. Пас чаро дар инҷо нишастаи? Зуд рафта бобин. Зуд гирду атрофро аз назар гузаронед. Чингиз, чӣ шуд, Чингиз? Ба худо, калтакелас буд. Даматро гир, девона. Бародар, ту аз он ҷо ба ин ҷо чӣ хел зуд омадӣ, а? Шавкат, вақте пурсиданатро ёфтем, биё, зуд. Бародарам, ин чӣ хел ба даст наафтодӣ? Даматро гир, роҳгар. Ҷои бехатарат ҳамин буд, Чингиз, ҳа? Ака, аз ҳама ҷои бехатар ин ҷо буд, ака. Бо ҷои бехатарат ҳамин ҷо буд, а? Кадом бешараф ҷуръат кард, ки омада аз ҷои кори ман расмро дуздад, ҳа? Кани, гап зан. Намедонам. Маро гӯш кун. Забони намедонистагиро бурида дар ам. Аниқ домло зиёд дуздидааст. Чиҳо мегӯӣ, а? Чӣ қадар шумо одами беимонед? Чаро дар ҳаққи домулло ин қадар туҳмат мекунед? Дар ин дунё рӯи ман сиёҳ шудааст. Мехоҳед ки дар он дунё ҳам рӯ сиёҳ бошам? Туф, дафшам шогирди шайтон аз ин ҷо! Ту марди разилӣ! Домлоро ҳеҷ ман дӯст надоштам, ака. Ҳа, ҳамин тавр. Шумо одамони диндорро бад мебинед. Ба ту кори дигар ёфтан дар кор. Боз чӣ шуд, ҳа? Туро кам лату куб кардам ки боз бо ҳавас ба наздам омадӣ. Ака, комиссар Унал омадааст. Ҳа, ҳамин хел. Бигӯ дарояд. О, комиссар, хуш омадӣ, комиссар. Марҳамат, марҳамат, гузаред, даред, гузаред. Хуш бошӣ, Канон. Хуб ҳастӣ, комиссар? Иншоалло хубӣ. Хубам, раҳмат. Ба санъат сару кор гирифтанатро намедонистам. Нафаҳмидам. Дар музояда ҳам иштирок кардаӣ? Ана як расми зеборо хариданӣ будем, лекин тақдирамон баландӣ накард. Расми мехостагиатро касе дуздидааст. Дуздидан? На худо! Нигоҳ доштанро ки наметавонистам, пас чаро онро харидорӣ кардам? Ҳамаи пулҳояшон сӯхт, бечора. Ба фикрам расмро шумо дуздидаед. Хуш, ҷавобатро интизорам, Канон. Оҳ, ман аз ин кор хабар надорам. Комиссар чой менӯшед, қаҳва менӯшед? Э бача, рав шӯрбои мурғам гирифта биёр, фаҳмидӣ? Тухм гирифта биёр. Барои комиссар тухми мурчаро бирён кунед. Тухми чӣ нафаҳмидам? Ман фаҳмидам, фаҳмидам. Тухми мурча бисёр бомазза аст. 10 сол пеш хӯрда будам, то ҳол маззааш дар даҳонам аст. Тухми мурча аз сарат монад, аҳмақи Левент. Тағам вазира ё? Э, чӣ истодаӣ? О, рав биёр. Ака, ман тухми мурчаро аз куҷо ёбам? О, чӣ хел аз куҷо? Аз хонаи амаки Халил. Ӯ мурча парвар аст. Девона, вай чӯҷа парвар аст. Ака, хуб ҳастед? Оҳ, хубам, хубам. Канон, гапро тоб надеҳ. Расм дар куҷост? Расм? Бале, расм. Чӣ хел расм, комиссар? Канон, найрангбозиро бас кун. Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Кани зуд ба ман фаҳмон. Расмро ту дуздидӣ. Гап зан, ҳа? Агар туро мепаронам. Ака, ин комиссар Унал аст. Комиссар, бубахшед, баъзан хотирашро гум мекунад. Агар ӯ баъзан хотирашро гум кунад, ман аз девонахона справка дорам, ба худо. Касеро ки хоҳам мепаронам, хоҳам маро ҳаргиз суд намекунад. Худатро ба девонагӣ наандоз. Ман девонаҳоро мешиносам. Мо маймунем ки бо мо маймун бозӣ мекунӣ. Левент, чиҳо мегӯӣ? Хаб кун. Сардорам, ором бошед. Ягон проблема шавад, тағам дар боло ҳаст. Хомӯш бош. Чингиз, чӣ кор мекунӣ? Девона ҳастӣ? Ба сари полис силоҳ бардоштӣ, ҳа? Ту террорист ҳастӣ, ҳа? Ту худо ҷазоятро диҳад. Силоҳатро пинҳон кун, ҳайвони бешараф. Ин чи аст, чӣ аст ҳайвон? Бо ин кор себ пӯст мекунӣ магар? Саг бачаҳо. Комиссар, узр мепурсам, маро бубахшед. Баъде ки келас ба сарам парон, саломатиам хуб нест. Канон, ба ин кор нукта намегузорам. Ман ин корро то охир мерасонам. Биё, рафтем. Раисатонро беморхона баред, ҳарчи зудтар. Бародар, тухми мурчаро гирифта ба шӯъбаи полис биё. Биё, абла. Сардорам. Э, роҳгард, ҳайвон, роҳгард. Мо омода мемохем. Хомӯш. Худоё тавба. Ӯ одам ба худо девона аст. Сардорам, сари вай одам вайрон аст. Вақте ки маро бадбад нигоҳ кард, аввал камтарак шуганим хапид, аммо бо дилпурӣ ба ӯ ҳамла кардам. Худатон дидед, ман кори худамро профессионально иҷро кардам. Сардорам, як чизро пурсам, чаро Канони девонаро то охир пучпош накардед? Ман мехостагиамро аз ӯ гирифтам. Чиро гирифтед, сардорам? Он расмро аниқ Канон дуздидааст, аммо аз Канон расмро каси дигар дуздидааст. Сардор андек аз даҳонат бӯи дурӯғ омад. Писарам, вақте ки ба сари ман силоҳ кашид, худаш ба ман гуфт, ки ин расмро ту дуздидаӣ. Ин тар бошад, чаро истодаед? Рафтем, ӯро дастгир кунем. Рафтем. Исто, исто, дар дастат ягон далел дорӣ? Сардорам, аммо расмро аз Канъони девона кӣ дуздида бошад? Офарин ба ту, якумин бор саволӣ ба маврид додӣ. Хайр, онро кӣ дуздида метавонад? Ба ин бинои баланд нигоҳ кун, кӣ баромада метавонад? Ақлатро кор фармо, Левент. Ба худо наёфтам. Полиси ҳақиқӣ шудан ин кори осон нест, Левенти чорчашма. Дар вақташ бояд мехондӣ ва дипломро намехаридӣ. Аз бӯй ҳис кун. Фаҳмидам, сардорам, бӯи борон аст, кам-кам шамол аст. Ба худо инсони шӯхӣ, ҳақиқатан шӯхӣ. Калидро де, Левент. Сардорам, биё ман мошинро ҳай кунам. Сафсатагӯиро бас кунӣ, калидро де. Мурдан намехоҳам, ҳамсарам маро интизор аст. Ташаккури зиёд, заҳмат кашидӣ. Ба иштиҳои таом. Не, Шавкат, меъдаи мо пур аз чой шудааст, боз чой мехӯрем. Мақсади омадани мо талаби дидор аст, вагарна Шавкат аз чой безор аст. Даҳонатро пӯш. Бародар, дар бораи он расм ба сарам як фикри зур омад. Ё худо, чӣ фикр омад? Фарз кардем, ин расмро мо дар ҷояш бурда гузоштем. Оё ҳеҷ кас намепурсад, ки ин расм аз куҷо дар ин ҷо пайдо шуд? Бародари боақли ман, мо он расмро бо дасти худ бурда дар он ҷо овезон намекунем. Кун, маро гӯш кун, он расмро чунон мефиристем, ки ҳеҷ кас намефаҳмад. Марҳамат, ба ман диҳед. Ҳале, ин расмро ба хотири ту ёфтам. Аз сабабе ки ин хотираи модарат ҳаст, ман ӯро кофта ба ту равона кардам. Ҳаётам, азизам, ба ту ваъда дода будам, ки расмро меёбам ва ҳоло чуноне мебинӣ, ваъдаи додаамро иҷро кардам. Туро бисёр дӯст медорам, Унал. Ҳалеҷон, бисёр номаи зебо, бисёр хуб шуд дар ҳақиқат. Табрик мекунам. Кор ба хубӣ анҷом ёфт, падарҷон. Бале. А, бобо, шумо ягон чиз гуфтанӣ нестед? Ман албатта мегуфтагистам, яъне ҳайрон мондам, ҳайратовар. Унари нобакор ин корро чӣ хел кард? Яъне мумкин ки рафиқи чорчашмаш буд ку, мумкин ки ӯ ёфта бошад. Бобоҷон, лутфан қабул кунед, домодатон як кори муҳимро кард. Қабул кунед. Тамом, қабул. Бобоҷон, ман акнун байни шумо Язнам бадбиниро дида намехоҳам. Лутфан ҳамеша ҳамин хел бошед, майлаш? Бигзор хостаи ту бошад. Тамом. Ҳале, ту чиро интизорӣ? Ин шавҳаратро даъват кун, табрикаш кунам. Тамом. Алло. Ҳале. Шавҳарҷонам, медонистам, ки ин корро метавонӣ. Бобоям туро интизор аст, зуд биё. Чӣ шуд? Чаро? Худат хуб инро медонӣ. Зуд биё, интизорем. Ҳале, ман чӣ кор кардам, а? Хуш омадед, акай Унал. Ҳама шуморо интизоранд. Қаҳрамони ман, хуш омадӣ. Биё, рафтем. Язнаҷон, дар дунё монанди Язнаи ман Язнаи қаҳрамон дигар нест. Дар ҳақиқат кори хуб кардӣ, Унал, табрик мекунам. Язнаҷон, бисёр ташаккур ба шумо. Язнаҷон, табрик. Домодҷони ман, биё инҷо. Мехоҳам, ки якумин бор Домодҷон гуфта туро боғӯш гирам. Модоме ки расми модари раҳматӣ духтаронам Зуҳро ва Ҳаллиро ёфта овардӣ, мин баъд ман бо ифтихор мегӯям ки ту домоди ман ҳастӣ. Ҳама каса қарсак мезанем. Яснаҷон, биё.